январи соли 2018 дар натиҷаи гузарондани санҷиши махсус оид ба бехатарии қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ аз ҷумла мутахассисони Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Агентии беҳдошти замин ва обёрӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва кормандони Кумитаи давлатии амнияти Ҷумҳурии Тоҷикистон далелҳои ҷудо намудан ва истифодаи ғайриқонунии қитъаҳои замин дар ҳудуди ноҳияи Рудакӣ ошкор гардид. аз ҷумла муайян карда шуд ки соли 2016 бо қарори раиси ноҳияи Рудакӣ Юсуфи Маҳмадаҳим қитъаи замин барои бунёди истироҳатгоҳҳо дар қисмати назилии дарёи Элок дар масоҳати 1,8 гектар ба имзо расонида шудааст. мувофиқи хулосаҳои Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ, Агентии беҳдошти замин ва обёрӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарори мазкур ба талаботи қонунгузории амалкунанда мувофиқат намекунад. ҳудуди тақсимшуда аз ниҳодҳои зикрёфта ҳамчун минтақаи осебпазир ба қайд гирифта шудааст, зеро дар ҳолати аз меъёр бештар шудани боришот сатҳи оби дарёи Элок баланд шуда хонаю иншооти бунёдшударо тахриб месозад ва ҷони сокинонро зери хатар мегузорад. чунин ҳодиса дар ин мавзеъ аллакай дафъа моҳи марти соли 2015 рух дода буд. тибқи кодекси оби ҷумҳурии Тоҷикистон зер санади оид ба муайян намудани меъёрҳои хати муҳофизатии дарёҳо ин сохтмонҳо ғайриқонунӣ ҳисоб мешаванд ва дарё пой марикӣ мегӯянд, дарёбоди худро дорад ва дар солҳои муайян он дарё дар натиҷаи боронгариҳои шадид, дар натиҷаи обнокӣ маҷрои худро мегирад ва тариқи ин дарёбод об ҷорӣ мешавад. аммо раиси ноҳияи Юсуфи Муҳаммадраҳим хулосаҳои ниҳодҳои масъули болозикрро нодида гирифта дар бораи ҷудо намудани қитъаи замини назди ҳавлигӣ ба сокинони ниёзманд дар минтақаи хавфнок қарор қабул намудааст. ба замми ин боиси нигаронӣ ки дар ин минтақа ягон таълимгоҳ, мактаб, бунгоҳи тиббӣ, дигар иншоити маишӣ вуҷуд надорад ки албатта барои сатҳи саоднокии фарзандони шаҳрвандон солимии онҳо бетаъсир нахоҳад монд. набудани шароити мусоид бидуни шаку шубҳа заминаи пайдоиш ва зери таъсири ақидаҳои мафҳуму хурофӣ мондани сокинони чунин минтақаҳоро ба вуҷуд меорад. ҳангоми аз назаргузаронии дафтари ба қайдгирии ҷамоати деҳоти Мирзо Турсунзода собит шуд ки ҳамаи ин манзилҳо ба таври ғайриқонунӣ бе ҳуҷҷатгузории расмӣ сохта шуданд. ҳамзамон ошкор карда шуд ки аз сари сокинони деҳаи косибони ҷамоати деҳоти мазкур як қисми роҳи автомобилгарди дохили маҳалла бо роҳи ғайриқонунӣ тасарруф шудааст. аз тарафи мутахассисони Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати андешидани чораҳои мушаххас санади зарурӣ тартиб дода шуда бошад ҳам аз тарафи раиси ноҳияи Рудакӣ ҷиҳати ислоҳи камбудиҳо чораи андешида нашуд. гузашта аз ин ҳарчанд аз ҷониби намояндагони Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои бартарафсозии ҳолатҳои ошкор гардида муҳлат дода шуда бошад ҳам, вале санҷиши такрорӣ дар ҳудуди деҳаи косибони ҷамоати Мирзо Турсунзодаи ноҳияи Рудакӣ нишон дод ки сохтмони иншоотҳои хусусӣ аз ҷониби шаҳрвандон идома дорад. моҳи феврали соли 2018 аз тарафи прокуратураи генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон қарорҳои раиси ноҳияи Рудакӣ оид ба ҷудо намудани қитъаҳои замин барои сохтмони иншооти худи ва истироҳатгоҳҳо бекор карда шуд, вале то ҳол иҷроиши комили он аз тарафи мақомоти масъули ноҳия ба таври пурра таъмин нагардидааст. мутобиқи моддаи 13 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон замин, сатҳои зеризаминӣ, фазои ҳавоӣ, олами набототу ҳайвонот ва дигар боигариҳои табиӣ моликияти истисноии давлат буда, давлат истифодаи самараноки онҳоро ба манфиати халқ кафолат медиҳад. аз ҷониби шаҳрвандон бошад бояд талаботи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон қатъиян риоя гардида ҳар як ваҷаби замин барои беҳтар шудани дараҷаи некуаҳволии худи онҳо дар алоҳидагӣ ва тамоми сокинони ҷумҳурӣ дар маҷмӯъ истифода гардад.